мария захарова, намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии русия, рӯзи 20 июни соли 2022 дар саҳифаҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксҳоеро нашр кард, ки дар ин аксҳо ӯ дар чорабиниҳои ҷамъиятӣ пироҳани тоҷикии чакан дар тан зоҳир мешавад. Дар яке аз аксҳо мария захарова куртаи чакани тоҷикӣ дар тан дар ҳоле сабт шудааст, ки аз пасаш гумбазҳои тиллоии калисо менамоянд. Дар акси дигар ӯ боз ҳам дар куртаи чакан дар тан ҳамроҳи духтараш ва иҷрокунандаи нақши гург дар ҷараёни наворгирии филми нав дар бораи Кӯлосурхак акс гирифтааст. Дар ин ривояти нави афсонаи гурги бур ва Кӯлосурхак гург сафед аст, кӯлоҳҳоро бошад метавон қарз гирифт. имрӯз ба мо чӣ гуна навор гирифтани филмро нишон доданд, ки рӯзи 22 сентябр ба намоиш медарояд. хабар дод захарова дар зери ин акс дар телеграм. бино ба хабарҳо, захарова дар маросими ифтитоҳи ҳафтаи муд дар Москав низ бо куртаи чакан зоҳир шудааст. ҳафтаи мудро тарроҳи шинохтаи рус Вячеслав Зайцев ташкил кардааст. бисёриҳо дар зери ин аксҳои захарова навиштанд, ки чакани тоҷикӣ ба ӯ хеле зебид аст. мария захарова 46 сол дошта, аз августи соли 2015 инак қариб 7 сол боз намояндаи расмӣ ё ба истилоҳи дигар сухангӯи рақами 1 вазорати хориҷаи Русия аст. хонум захарова дар ин мақом бо интиқодҳои намакину гоҳу хеле тунду тезаш аз кишварҳои ғарб ва раҳбарони онҳо ном баровардааст, вале дар бораи Тоҷикистон давре ба мушоҳида мерасад, ӯ ҳамеша бо ҳолани гарм ва маъмулан ҳарфҳои мусбат менависад.